истиқлоли душанбе бозии ҷамъбастии худро дар чемпионати Тоҷикистон дар сафар баргузор намуд. Новобаста аз натиҷаи ин бозӣ ки дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Қурғонтепа бо соҳибони замин вахш доир гардид, истиқлол аллакай дар даври қаблӣ унвони қаҳрамониашро дар Лигаи олии мамлакат ҳимоя намуда буд. Дар рақобати охирини чемпионати Тоҷикистон соҳиби майдон вахш бар муқобили ин дастаи футболи шаҳри Душанбе рақобати баробару ҷолиб нишон дода натавонист. Дар дақиқаи 8-уми дидор Дэвид Мавутор ҳисобро боз намуд. Дар қисми аввали дидор аниқтараш дар дақиқаи 41-уми рақобат Шеридин Бобоев шумораи голҳои меҳмононро ба ду расонид. Баъд аз як чанд дақиқаи дигар Дэвид Мавутор голи сеюми Истиқлол ва дуюми худро ба дарвозаи тими футболи вахши шаҳри Қурғонтепа зада, баъдан ҳайати дастаҳо ба танаффус баромаданд. Дар нимаи дуюми бозӣ Шеридин Бобоев низ чун ҳамдастаи африқоии худ Мавутор дублро марбути номи худ намуду ҳисобро 4-0. Аммо ин охири кор набуд, зеро бозингарони қаҳрамони феълии Тоҷикистон боз як маротибаи дигар дарвозабони вахшро маҷбур намуданд ки тӯбро аз дохили дарвозааш бигирад. Голи панҷуми меҳмононро бошад Нозим Бобоҷонов ба ҳадаф расонид. Вале дар ин рақобат натиҷаи охиринро соҳибони майдон гузоштанд. 10 дақиқа мондан ба анҷоми рақобат Умарҷон Шарипов бозингари вахш ягона голи дастаашро ба дарвозаи Истиқлол ворид намуд. Ҳамин тариқ Истиқлол дар мавсими 25-уми чемпионати Тоҷикистон 14 пирӯзӣ ба даст оварду 3 дидорро мусовӣ карду дар як бозӣ ба шикаст дучор гардид. Дар ҷадвали умумии мусобиқа Истиқлол 45 имтиёзро ҷамъоварӣ намудааст.